абубакр али боқиёв бародари абубакр аст. муҳаммадисо раҷабов зодаи ноҳияи ҳамадонист. ду паҳлавони барруманди муваффақ дар марҳилаи ниманиҳоии вазни то 71 кило дар мусобиқаи байналмилалии гӯштингирии шаҳри Саравшан қарор доранд. муҳаммадисо раҷабов осеб ҳам надидааст, як лаҳза таваққуф кард. гӯштинро идома дода метавонад. بعد از این بخوری تیاری بینند ورزشکارانی وزنشان تا 86 کیلوگرم بخوری های نیمانی های نماینده جمهوری تاجیکستان سیفیدین زاده سیفیدین و نماینده جمهوری ازبکستان امید اسد. бадан ба муҳаммадисо раҷабов бисёр лаҳзаи муносибро пайдо кард. али кӯшиш мекунад ки натиҷаро баробар созад. дилшодзода алибек довари дараҷаи байналмилалӣ, довари марказ. ҳарду бисёр бо як назари ҷиддӣ сабқадро сипарӣ карда истоданд. нафари дигар аст, абдуллатиф довар дигар нафар, маъзарат мехоҳам, давлатзода абдуллатиф аз ноҳияи темурмалик. дилшодзода алибек довари асардовари мусобиқоти имрӯза аст. се дақиқа бештар ҳарду рақобат карданд. али боқиёв огоҳонида шуд барои каме суръати сусти гӯштингирияш. бадан сари вақт камбудии мушкилоташро ислоҳ кард ва натиҷаро баробар намуд. баданро акнун боз муҳаммадисо раҷабов ба даст овард. ду бадан шуд аз али боқиёв, як бадан. муҳаммадисо пеш рафт. каме гӯшти нагирифтанаш доварро ҳам бетараф нагузошт, огоҳонида шуд. ҳарду ҳам огоҳӣ доранд, ҳарду ҳам бадан. як бадан аз муҳаммадисо зиёдтар аст. ду бадан муҳаммадисо дораду як то али боқиёв. дақиқаи охирин. пояшка меосеб дид.
рақобати Аливу Муҳаммад Исо идома меёбад. таваккал карда ба пеш меравад. Али Боқиёв чунки бохта истодааст. дар даври ниманиҳоии вазни то 71 кило. на худаш рафтид. довар ин гуфтаҳоро ҳам собит мекунад. али пояш лағжид. шубҳа ба миён омад ва зарурати наворҳои такрорӣ ба миён омад боз. бале дақиқ тавре ки тавзеҳ додем ҳамон тавр ҳам ҳаст. худаш лағжид, ин имтиёз нест. кӯшиши Муҳаммад Исо. танбеҳ ба Али Боқиёв огоҳӣ дошт. на имтиёз нест. сонияҳои ба шумори дидор 10 сония. вақти тозаи сабқат инҷо ба назар гирифта мешавад. анҷом вақти асосӣ ҳам Муҳаммад Исо ғолиб шуд ва ба غالبی даври با خوری финалӣ دومی لیوانی وزنی تا 71 کیلوگرم نماینده جمهوری تاجیکستان محمد عیسی رجبов ба гилем даъват карда мешавад. рақобати ливаниҳои вазни то 86 килограмм намояндаи ҷумҳурии тоҷикистон Сайфиддинзода Сайфиддин